Таи 3 рӯз толори варзишии Донишгоҳи миллии Тоҷикистон макони баргузории рақобатҳои самбо буд. чемпионати Тоҷикистон оид ба самбои варзишӣ ва самбои размӣ дар категорияҳои синусолии наврасон, ҷавонон ва калонсолон баргузор шуд, ки шукӯҳу шаҳомати вижа дошт. рӯзи аввал ва дуюми мусобиқа ба ҷавонону калонсолон бахшида шуда буд ва дар рӯзи интиҳоӣ нерӯсанҷиҳои наврасон доир гардид. шумо мушоҳида кардед, сеюм рӯзи мусобиқа аст, якум рӯзи ҷавонон буд, дирӯз рӯзи калонсолон, имрӯз рӯзи хурдсолон аст. аз ҳама варзишгарони зиёд ҳамин рӯз мебошад. барои ҳамин диққати мо ба ҳамин навҷавонон бисёртар аст, барои оянда аз ҳамаё мо метавонем чемпионот тайёр кунем. ҳамагӣ дар мусобиқа зиёда аз 470 варзишгар баромад мекард. аз ҳама бисёр варзишгаро дар ҳамин рӯз мебошад. қариб 300 нафар имрӯз варзишгаро қувваозмоӣ карда истоданд. дар ҳар сину сол 7 вазнӣ мебошад, ҳам самбои варзишӣ, ҳам самбои размӣ. 14 вазн, 7 вазн рақобатҳои самбои варзишӣ ва 7 вазн муҳорибаҳои самбои размиро ба таркиб дошт. наврасон бо матонат ва далерию ҷасурӣ аз худ малакаи хуб нишон медоданд, ки ин ҳама ба мухлисон ва собиқадорону ихлосмандони ин риштаи варзиш рӯҳияи болида ҳадя мекард. устод муҳаммадшариф сулаймонов, ки шогирдони арзандаро тарбият кардаасту бо як назар истеъдодро мушоҳида мекунад, ҳар як рақобати бачаҳоро аз наздик тамошо мекард ва дар насли нав маҳорату матонати махсусро арзёбӣ намуду ҳунари онҳоро шоиста хонд. имрӯз дар байни наврасон хеле қувваозмоиҳои хуб баргузор гардид. мана сабқатҳои бачаҳои наврас хеле ҳунарнамои хуб нишон доданд. аз тамоми гӯшаву канори ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин сабқатҳо ҳузур доранд ва худо кунад, ки аз байни ин наврасон мисли мана чемпионҳои ҷаҳоне, ки дар мо ҳастанд, мисли Акмалиддину Хушқадаму мана Хоҷазодаву раҳматиякаи Саидмин Аминов дар оянда мана шарафу обрӯи ҷумҳурии Тоҷикистонро баланд бардоранд. чуноне таъкид гардид, дар мусобиқа аз ҷавонону калонсолон дида теъдоди наврасон бештар буданд. ҳар вазн тақрибан 15-20 ва ҳатто зиёдтар аз ин шумора низ варзишгаронро ба таркиб дошт. рақобатпазирии паҳлавонон ва талоши онҳо баҳри музаффарият хеле зиёду сермаҳсул ба чашм мерасид. албатта ҳар як варзишгар аз овони бачагӣ майлу рағбат дорад, то дар бонуфузтарин сатҳи мусобиқаҳо ширкат намояд ва албатта ғолиб омада бо дасти пур ва сари баланд ба хона баргардад. муҳаммадҷон низ бо азму иродаи қавӣ ба мусобиқа омада буд ва дар вазни хеш, яъне то 46 килограмм ғолиб гардид. чуноне изҳор дошт ба падар ва мураббияш ваъда дода буд, ки дар чемпионати Тоҷикистон пирӯз мешавад ва ӯ ин мақсади хешро бароварда намуд. муборак бошад ғолибият. чӣ гуна буд рақобатҳо? рақобатҳо хеле хуб буд, сангин ҳам буданд барои мане, ки ман
تلاش کردم که در مسابقه جای یکم شم. میخوام آینده در همین سطح مسابقات بسیارتر رقابت کنم و میخوام در بازی المپیک به دولتمون مدال طلا را آرم و میانه‌داری خود را به مربیم و به پدرم میرسانم که برای من اینقدر کمک کرد. варзиш беҳтарин воситаи солимии рӯҳию ҷисмонӣ ба ҳисоб меравад ва дӯстию рафоқатро ба миён меорад. ҳусейн ва умар дар як толор тамрин менамоянд. ҳар ду имрӯз ғолиб омаданд ва сазовори медалҳои тилло гардиданд. من احتمال حسین با دوستم در یک تالار مشق میکنیم و ما امروز خوشحال هستیم که سزاوار جای اول گشتیم. من ارزیکول عمر شاگرد جامعه هستم. در وزن 38 کیلو جای یکم را گرفتم و کوشش میکنم که در دیگر جا پرچم تاجیکستان را بلند بردارم و دوستی خودم را به مدال طلا تبریک میکنم. ما هر جامون آرزو داریم که از بیرون از تاجیکستان نیا داریم که هر جامون سزاوار جای اول گردیم. аҳмад саломов дар вазни то 58 кило ҳамаи рақибони худро мувоҷеҳ ба бохт гардонид ва чемпиони тоҷикистон миёни ҳамсолонаш гардид. дониши хуб гирифтан дар мактаб ва заҳмати зиёд кашидан дар машқгоҳ дилхоҳ нафарро муваффақ мегардонад, мегӯяд аҳмад. من در مسابقه سامبو جمهوری تاجیکستان اشتراک کردم و جای یکم را به دست آوردم. من خیلی خوشحالم که جای یکم را گرفته و کوشش میکنم به مسابقه های آینده تیار شده جای یکم را به دست آورم. 4 رقیب داشتم، 3 تاش را غلبه کردم و آخرانگیش نمبر اومد. نقشه من این است که من از مسابقه های بیرون از تاجیکستان اشتراک کرده وطن خودم آن را معرفی کنم. нерӯсанҷиҳои наврасон дар самбои размӣ хеле пуршиддат мегузаштанд. мактаби самбои муҳорибавии тоҷикистон варзишгарони қавиро тарбият кардааст ва насли нави ин мактаб низ дар пайравӣ ба варзишгарони номдору далери меҳан кӯшишу талош мекунанд, то дар раҳи мардонагӣ матин бошанд. من با فدراسیای بایگاه سامبوی جمهوری تاجیکستان تشکر میکنم که ما را به این خیلی مسابقه ها تشکیل داده، ما را خرسند کرده در این مسابقه و با مخلصان رحمت میگویم که ما را دستگیری میکنند. امروز من خیلی خرسند میباشم که در چنین مسابقه سطح عالی، مسابقه جمهوری اوید به سامبوی رزمی اشتراک ورزیده جای اول را اشغال کردم. من 2 حریف خود را مغلوب کرده و چمپیون در وزن 49 کیلوگرم در جمهوری تاجیکستان گشتم. در آینده نیت دارم که به مسابقه‌های سطح بلند، مسابقه‌های چمپیونات بین‌المللی اشتراک ورزیده جای‌های نمایان را صاحب شویم. моҳи октябри соли гузашта дар кишвари мо мусобиқаи кушоди авроосиё баргузор гардида буд. муҳаммадалӣ ва муҳаммадзокир ҳар ду дар он мусобиқа ғолиб омада буданд ва акнун баъди ғолибият дар чемпионати тоҷикистон омодагиҳоро барои чемпионати осиё мегиранд. در مسابقه چمپیونات تاجیکستان اوید به سامبوی رزمی در وزن 53 کیلوگرم جای اول را به دست آوردم و 3 سپری داشتم. سپریکام خیلی سخت بود و در فینال با یک خال پبه جای یکم شدند
ва иншоаллоҳ тайёриҳои пешад ва дар чемпионати осиё ҷои аввалро ба даст биёрем, байрақи Тоҷикистонам боло мегардонем. ман дар Евроазия дар пори моҳи октябр шида буд, дар вазни 58 килограмм ҷои аввалро ба даст овардам. баъд аз мусобиқаи Евроосиё хело ин мусобиқаи чемпионати Тоҷикистон ба ҳавои Истанбул интизор будам ва ман барои ин хело заҳмат кашидам. Ман хело хушҳолам, ки дар ин мусобиқа сазовори ҷои аввал гардам ва ман аз ташкилотчии мусобиқа миннатдор ҳастам, ки барои мо ҷавонон ин хел мусобиқаҳо мезгаронанд. Ният ва ҳадафи мо барои дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ҷоизаи аввал гирифтан аст ва парчами Тоҷикистонро баланд бардорем мехоҳем. яке аз варзишгароне ки рақобатҳои диданӣ ва ҷаззоб нишон медод Ёсин Нурмаҳмадов буд. мавсуф ҳамаи нерӯсанҷиҳояшро қабл аз муҳлат анҷом медод ва беҳтарин варзишгари мусобиқа миёни Наврасон дониста шуд. ғолибият муборак бошад. Чӣ гуна барои шумо чемпионат? ман номи Ёсин Нурмаҳмадов. ман дар мусобиқаи ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба самбои размӣ ҷои аввалро гирифтам. раҳмат барои устод Хотам Хокиров, хеле дастгиримон кард, тайёрмон кард ва мо дар ин мусобиқа ҷои аввалро гирифтем. мақсади ман дар ин мусобиқае ки самбои размида хеле рақобатҳои нағз ва хушрӯ нишон будам ва ин мусобиқаи ҷумҳурии Тоҷикистон буд. мо тайёрӣ мебинем ба чемпионати аз Осиё тайёрӣ мебинем. ман дар чемпионати Осиё баромад мекунам ва орзуи ман, мақсади ман аст ки ҳамин медалро аз чемпионати Осиё бигирем ва парчами Тоҷикистона бардорам. рӯи саҳнаи фахрӣ варзишгарон аз пирӯзиҳои хешм меболиданду истиқбол мегирифтанд ва албатта аҷаб кайфияте дорад ба мақсад расиданҳо. сармураббии тоза интихоби мунтахаби Наврасону ҷавонони кишвар оид ба самбо Деваштич Убайдӣ имрӯз масъулияти зиёд дошт, чун ҷараёни ҳар рақобатро мушоҳида мекарду назорат мебурд. аз пеш мусобиқоти қоравию ҷаҳонӣ барои варзишгарони мо зиёданд. аз ин лиҳоз барои интихоб ва якачин намудану омодасозии варзишгарон сармураббӣ нақшаҳои махсуси худро дар пеш гузоштааст. тариқи имрӯз ки чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон байни Наврасону ҷавонон ки гузаштааст, сози ҳамин тариқ аз ҳамин палвоное ки ёзи ҳузур доранд хувозноӣ мекунанд, аз ҳамин палвоно интихоб мекунем дастаи якачини ҷумҳурии Тоҷикистонро ки дар чемпионати ҷаҳону чемпионати Осиё маърифии Тоҷикистон арзама мекунанд. Мура ба варзишгоҳи болояқатманду ана хуб истеъдодро таъин карда истодаем, нигаҳ карда истодаем, назорат карда истодаем ки чӣ нақшаҳо дорад ва аз назари шумо чӣ бояд кард ки насли нав дар роҳияи хуб, дар роҳияи варзиши боз ҳам хубтар тарбият ёбад ва Тоҷикистонро дар ҳамаи мусобиқаҳо хубтар муаррифӣ намояд? як рӯҳонишона баланд кардан дар кораи машқҳои дастаҷамӣ бисёртар кардан дар кораи ин дар нақша аст. пешаи ҳар як мусобиқа ки мо машқҳои дастаҷамъона кунем, нозикиҳои гӯштини самборо фаҳмонем,
мақсад то чанде ки мо ҳам варзишгар будем, варзишгари байналмилалӣ, таҷрибамон баланда дар мусобиқаҳои байналмилалӣ, ҳамин нозукиҳо дар мардуми мо, наврасои мо аксарият дар ҳамин нозукиҳои андаке ба ҳамин мағлуб мегарданд. Дар мусобиқаҳои байналмилалӣ мебояд психологически гуфта камакак меҷиқа. Дуюм баъд таҷрибаи техникиву тактикӣ ки мақсад ҳамин нозукиҳои баъзе ҳастанд ки дар замин бросок мекунанд то уметиянд дар ӯ тарафҳо оценка. Ҳаминҳоро ҳоли мақсад ҷавонои мо сарфаро намеравад камакак. Аз ҷиҳати диханиву ва ёшо физикӣ палвонои мо хеле хуб ҳастанд. чемпионати Тоҷикистон оид ба самбои варзишӣ ва самбои размӣ бо шукӯҳу тантанаи хоса дар оғози сол баргузор карда шуд. Акнун варзишгарони муваффақ ба дастаи мунтахаб ҷалб мегарданду барои мусобиқоти минбаъда омодагӣ мебинанд. дар пеш варзишгарони моро мусобиқаҳои муҳим интизоранд ва барои иштироки фаъолона ва музаффариятҳои нав ба нав камар мебанданд. мо бошем ба онҳо муваффақият таманно менамоем. барномаи навбатии самт буд рӯи экранҳои шумо. то нашрҳои дигар хуш бимонед.